ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки Хонахои Арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рой кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо WhatsApp подлиста кунем. Марҳамат, рафт. Якам хонаи фурӯшӣ. Якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар қишлоқи Сари Мазор гуфтагӣ аст соҳибшон. ноҳияи Файзобод дар қишлоқи Сари Мазор. Обшим 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 4 дар хона кардагӣ, якта калидорча, баънияк кухни, ошхона дар бари хона ҳастай. Гирди хона полни ход маҳкам, хонаи навсохт, яъне ки наминҷа 4 дар хона ҳастай, бо дар баруш кухни, баъния отделни ҳаст. Хоб дӯстон, хона коробка аст ки болош пӯшондагӣ аст, фақат монтаж, шкатур дар треза ҳамин хел кор мондаги аст. об суед мегӯяд дорад. дар наздикиш мегӯяд мағоза ҳамин хел чизо аст, мегӯяд сирош намефурӯшад бо нархи 120 000 сомонӣ. бо арзонтар муомилаи хубам дорад, мегӯяд дар рақамошон имо, WhatsApp, пайпас дорад ва номераи Россияи кор мекунад. Кадомтон мехоҳед рақамошон аст, дӯстон, дар ҳамин рақамошон занг занен, бештар маълумотро ба шумо мефаҳмонад. хона ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҷои созда мегӯяд. хона уже қариб, яъне ки як 85-90% тайёр аст. фақат ҳамин дар треза хел кор мондаги аст. арзонтар кадом метавонед мегӯям, марҳамат, тамос гирен. шумо дам агар хали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, техника, чизе ки набошад рой кунед, ҳамин хел эълонда мегузорем. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, дар даромадгоҳи ёвон қарор дорад ки дар пеши заводи семен гуфтагӣ аст, пеши кӯли моҳӣ гуфтагӣ аст, қишлоқи Шоҳрух, яъне ки ҷамоати Чорсуҳ дар ваҳдат дохил мешавад. дӯстони азиз, ки даромадгоҳи ёвон, яъне ки пеши заводи семен, пеши кӯли моҳӣ гуфтагӣ аст, ҷои навхонае ки уже одамо зиндагӣ доранд. қишлоқи Шоҳрух, ҷамоати Чорсуҳ мешавад, дар ваҳдат дохил мешавад. обшим замини обия, замини ҳамвора. дӯстони азиз, ки обшим 6 сотиқ замин аст ки гирди хона хаёи аст. дар инҷа мега обсода замини ҳамвора. инҷа одамо зиндагӣ, ай одамо дар баландӣ аст, не ки ай якам мега дар ҷои пастӣ, яъне ки ҷои риждия мегад ҳамвора. метавонед ки холатона кунед, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мегад соҳибуш. нархи замин намегад арзонак фурӯхташа. нархи замин яъне ки 22 000 сомона бардо бо арзон омаша. ягон гов мол гӯспанд боша мега алишам мекунем. говай, буқай, гӯспанда ягон чӣ бошад гад варианти алиши дорад. дар рақамошо имо, WhatsApp дорам пайваст, кадомтон мехарен, ҷои ҳамвория. дӯстони азиз, ина ҳамаша дар инҷа нишон додаги марҳамат, дигар маълумота гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. барадорон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар пеши кирпич завод гуфтагӣ аст. кирпич завод Роберт пеши шаҳрора лаби роҳи калонда қарор дорад. шаҳри Ҳисор пеши кирпич завод Роберт, яъне ки шаҳрора лаби роҳи калонда мегад соҳибшон. дигар маълумоти пурра шуд, дӯстони азиз, аз рақамошон мегирем. обшим 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта баъния, кухни, ошхона дорад. гирди хона бо сетка маҳкам кардагӣ аст. дарахтони мевадиҳанда дорад. об свечам ҳастай. хоб ҳоҷатхона ҳамон мега отделни ҳаста, мегад ҳуҷҷатҳои хона мегад 100% омода ва тайёрай. нархи хонаро мегад 200 000 сомонӣ гуфтаесем, бо арзон мешавад. дарони хонаҳо хай средни ремонт дорад, барои зиндагӣ кардан 100% мешавад. ба пеши хона об мегузарад. сирошро мекадоме ки харидори аниқай, бо арзон кардан метавонед. ҳуҷҷатҳои хона 100%. шаҳри Ҳисор пеши кирпич завод гуфтагӣ аст. инам хел маълумот. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошо мегафонай кор мекунад, метавонед ки занг зад, дигар маълумота гирем. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. баъдрон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар 32 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Душанбе 32 микрорайон. якхонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 30 квадрати метре ки обсвет ҳаст. ошхона, баъния, кухни, термис дорад. хона мега лаби роҳ да қарор дорад, бо ҳамаи чизи чораш мега метием.
خب در دونی خونه میگه شفانر هسته، کانسانر، کخنی گارنیتور، خلادنیک، یعنی که دومی 4 اوشون است. در 4 قرار داشته است که ریموت سرنی برای همین خیلی میشود. یعنی که خونه میگه با همه چیز 4ش این همین خیلی چیز داره. شفانر، کانسانر، کخنی گارنیتور، خلادنیک دارد. سروشنا فروخته میشد با نرخ 255,000 سومونی با ارزان تر میشود میگه صاحبشون. با کدام شما استرا تور دوشنبه 32 میکرورایون لابی رو همه خیلی کوارتیر لازم است. نمرشون بیلای نه میتونید پورا معلومات از رقمشون گیرین. خانه فروشی نازی حولگی نوبتی است بادرو قرار دارد در شهر هیسور در دهه ارتباط گفتگی است صاحبشون. شهر هیسور دهه ارتباط Opel 6 сотих замин маҳсул дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёр, якта калидор, ошхона, баня, кухни дорад. Хона проекти 2 этажа дӯстони азиз ки Opel ду дар хонаш тайёр аст, дигаш яъне ки болош яъне ки ҳоли тайёр нест мегӯяд, хай бо аних када мегиред. 6 сотих замин ду дар хона ҳаст, дар берунам бо ошхона, баня яъне ки ҳоҷатхона аделин дорад. мансари хона мегӯяд бе ремонт аст дӯстони азиз ки хай дигарош я туташ ремонт аст. гирди хона бо семент кати семблок кати маҳкам ҳаст. срочно мегӯяд мефурӯшад бо нархи 255,000 сомонӣ бо арзон ам мешавад. ина рақамошо наистага аст. мегафо метавонед ки пурра маълумотша гирен. лайкотон нагузорем бадрон ва навора дар ватсаби мотон силкаша падиса кунед. квартира фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомансур гуфтагӣ аст соҳибшон лаби роҳ да. яъне ки дигар маълумотои пурраш нест, фақат райони Шомансур шаҳри Душанбе гуфтагӣ аст соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 4 ошина қарор дорад. 38 квадрати метр ки обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, ремонти замонави кардагӣ. духонага мега ба сехонагам алиш мекунем, кадоме ки дорам мега болош пул метем, кадоме ки ҳамин квартира мега сумкати мехарад. нархш 350,000 сомоне бардон бо арзон мешавад. кондиционер, термис, кухни гарнитур ҳамаш ҳаст. срочно мега бо арзон ам мекунем ё ки ба сехонага алиш мекунем мега болош пул метем. ба кадоми шумо ки маъқул аст номерошон тисела кор мекунам, метавонед дигар маълумотша аз соҳибашон гирен. агар шумо дар мабодам хали квартираҳои фурӯшии мошин, техника, мағоза, ягон хонаи заминӣ ё ки замини холӣ бошад барои фурӯхтан, инам хеле сурат маълумотша рекунем. мо дар видеои оянда фурӯшта реклама чотка када мепартоем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст бадро, инаш қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 104 микрорайон гуфтагӣ аст соҳибшон. яъне ки шаҳри Душанбе 104 микрорайони шаҳри Душанбе кӯчаи аввул гуфтагӣ аст соҳибшон. кӯчаи аввул дӯстони азиз ориентир 104 микрорайон. обши маҳсулоти заминашон 2 сотих замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёр, якта калидори дароз, ошхона, баня, кухни дорад. гирди хона маҳкам, даруни хонаҳо ремонт дорад, рӯи ҳавлиш семент, инам хел хона. оби шаҳрӣ, канализатсия дорад. срочно хонара мефурӯшем мегӯяд бо нархи 318,000 сомонӣ барадорам бо муомилаи хубам дорад. гирди хона маҳкам, ҳамин хел лаби роҳ да мегӯяд, дар наздикиш ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаст. дигар маълумотои пурраша мегӯяд одамони харидор боша мегӯяд ба телефон худамон мефаҳмонем. ина дутори аз маълумотое ки мо ба мо пешниҳод шид, мо ба шумо фаҳмодем ки ҷош агар камбудӣ бошад, ина рақамошон мудагӣ аст, занг зада пурра маълумотша аз соҳибашон гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, яъне ки шаҳри қурғонтепа мешавад дӯстони азиз ки дар маркази шаҳраш қарор дорад. яъне кӯчаи айнӣ наздики донишгоҳ, литсей ва боғ гуфтагӣ аст, боғчаи кӯдакона, мактаб, яъне ки дар маркази шаҳри қурғонтепа. дигар маълумотои пурраша мегирем. якхонага квартира аст ки дар 3 ошина қарор дорад. доми 3 ошинаи кирпичина, 38 квадрати метр, обсвет ҳаст, ошхона, баня, кухни, кондиционер, термис, телевизор дорад. хона мегӯяд ҷои нағз да мегӯяд, хайр ремонташ хуб аст, барои зиндагӣ мешавад. дигар маълумотои пурра мегӯяд бо телефон кати. нархи квартира 162,000 сомония бо камтар, дигар мегӯяд муомила мекунем, бисёри бад не камтар муомила мешавад. терезаҳои пластикӣ, хона ремонташ хуб аст. ба кадоми шумо ки маъқул дар рақамошон наистага аст, метавонед ки пурра маълумотша аз соҳибашон гирем. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст бадрон, қарор дорад дар ноҳияи носири хусрави шаҳрӣ, яъне ки ноҳияи шаҳри туз мешавад дӯстони азиз ки наздики зиёратгоҳи чиле чорчашма.
یعنی که به همونجا میگه نزدیک هسته، یعنی که نوسیر خسروی ناحیه شهرتون دوستان عزیز دیگه معلومات میگیرین. آفرین خونه نو ساخته که 12 سوتیق زمین است که 3 در خونه انداختگی دیوالای خونه برداشتگی است، یعنی که بالاش نپوشونده با سمین بلوکتی. یک 3 در خونه میگه یک تا کلیدور با یک کوخونی دارد. نرخ خونه میگه ارزون که میگه 80000 سومونی با ارزون هم میشود. اومده از پیش بینی میگه سودا میکنیم. ساختمان خونه میگه اینا خکدگی است میگه دیگهش نکده میگه، یعنی که همین خیلی میفروشیم. حجتای خونه میگه هسته نزدیک زیارتگاهی 44 چشمه میگه صاحبشون. با کدام شما اگر معلوماتش نفهمه باشه اگر رقمش نیستگی است میتونید که پورا معلومات از صاحبشون زنگ گیرید. کвартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ дар 18 микрорайон уфтагӣ аст соҳибшон. яъне ки шаҳри хуҷанди бостонӣ 18 микрорайон уфтагӣ аст соҳибшон пеши поликлиникаи 5. доми новостройка дӯстоне ки уже дом тайёр яъне ки ремонтуш нокадаи хона коробка. як хонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад 42 квадрати метр. метавонед ки духонагам кунед. инам хеле доми нав аст ки дар тиреза дорад ки даруни хона ремонт нокада. об свет гузарондагӣ метавонад дар тиреза часпондагӣ фақат шкатор и короша хитон мекунед. нархи квартира мега 200,000 сомони аст бо арзон мешавад. лаби роҳ пеши поликлиникаи 5 мега 18 микрорайон. ҳамин хел маълумот ҳаста. мо мега ки уже ки фармони ремонт кардан ҳаста мега метавонед ки дар онда ремонт кунед. ба кадомтон маъқул аст маҳрамат занг занед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инашам қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 63 микрорайон уфтагӣ аст соҳибшон лаби роҳ да. як хонага квартира ки не духонагаш кадагиан дар 6 ошина қарор дорад 44 квадрати метр. лифт шамаса лифтам кор мекунад мега соҳибшон. як хонага квартира духонагаш кадагиан 6 ошина 44 квадрати метр. ошхона баня кухони термиз кондитсионер ҳамаш аста ки хона ремонти беҳтарин кадагӣ лаби роҳ да мега ҷои беҳтарина хона мега бо ҳамаи шароитош ҳамаш 100% мега соҳиб бош. нархи квартира 325000 сомонӣ гуфтесиян бо арзона мешавад мега соҳибшон. омада бинӣ мега маъқултон шид бо каунтари дига муомила мекунем. хоб ба кадомишон баъдон агар маъқул бошад номерошон билай навистага аст метавонед ки пурраи маълумотша аз рақамошон гирем. аз шумо хоҳиш ки лайкотро нагузоред ва навора дар васаи бухта подписа кунед. агар шумо хонахар замин ё ки ягон чи хариданӣ бошед дар комментари нависед аз кадом территория мо агар ки ёфтем пешкаш шумо албатта мекунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инаш қарор дорад дар шаҳри душанбе дар райони сино гуфтагӣ аст тарафҳои зарафшон наздики дарвозаи ҳисор гуфтагӣ аст соҳибош. шаҳри душанбе зарафшон наздики дарвозаи ҳисор мега соҳибшон. ҳам райони сино ҳам зарафшон дохил мешавад ки наздики дарвозаи ҳисор мега соҳибшон. духонага квартира аст ки дар 6 ошина қарор дорад. доми 15 ошина аст ки дар 6-маш қарор дорад. 50 квадрати метр обсвет ҳаст. ошхона баня кухни термис дорад. дӯстон аст ки духонагаи калоне ки 50 квадрати метр. хона мегад бо ҳамаи шароитои зиндагӣ мегад тайёр аст. медорем зиндагӣ мекунем. кухни гарнитур термис яъне ки ошхона баня кухни ванна ҳаст. кресла ҳамаш ҳаст. бо нархи 350000 сомонӣ мегад нархша бо муомилаи хубам дорад. бо як бор дигар маълумотҳои пурраша метавонед ки аз соҳибашон занг зада гирем. ина рақамошон мегафон навистага аст маҳрамат пурра маълумотша гирем. шумо дам агарам хали квартираи фурӯшии хона мошин мағоза техника чизе ки набошад маҳрамат сурат маълумотша роя кунем. мо инамихе дар видеои оянда рекламада мегузорем. ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.